соҳаи алоқа имрӯз яке аз соҳаи шидаги асти соҳаи алоқа мебинӣ соҳаи ҳамун дарноки ҷомеа шидаги. мақомоти хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон бо ирсоли як нома аз ширкатҳои мобилӣ хостааст сабаби ситонидани пули иловагӣ ё пардохти абонентӣ аз муштариёнро шарҳ диҳанд. Ширкатҳои мобилӣ аз соли 2015 аз соҳибони ҳар як симкорт ҳар моҳ 80 дирҳами ҳақ мегиранд. намояндаи хадамот рӯзи 29 январ дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт: мо аллакай мактуб равон кардем ба ҳамаи ширкатҳои мобилӣ вобаста ба асоснотунии гирифтани ана ҳамин 80 дирҳаме ки асоснотунии ана ҳаминро ба мо пешниҳод кунед. 5 соли пеш ширкатҳои мобилии Тоҷикистон гуфтанд баъди он ҳаққи симкорт гирифтанро шурӯъ карданд ки хадамоти алоқа ҳаққи истифода аз рақамҳои мобилиро боло бурд. маҳмуди кенҷа яке аз муштариёни ширкатҳои мобилӣ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт воқеан донистан мехоҳад ки ширкатҳо ҳар моҳ 80 дирҳамро барои чӣ аз ҳисоби ӯ ва муштариёни дигар меситонанд. ман намедонам акун барои чӣ ситонида мешад ё ки барои ин 80 дирҳам ҳамчун аз ҳаққи лекин ин 80 дирҳам ба кадом хотир ман ин маблағе ки 80 дирҳам аст дар куҷо сарф мешад барои чӣ сарф мешад ростша инро мо надонем лекин ҳамчун муштарӣ аз манам ҳар моҳ 80 дирҳамӣ мегиранд. хадамоти алоқа мегӯяд дар маҷмӯъ дар Тоҷикистон ҳудуди 6.5 миллион нафар аз телефони мобилӣ истифода мебаранд. ин ниҳод ба сабаби сиёсатҳо ва қарорҳои баҳсбарангезаш пайваста зери танқид аст аз ҷумла барои сабти дубораи симкортҳо ва таъсиси маркази ягона барои гирифтани интернет. ба гуфтаи мунаққидон маҳз сиёсатҳои ахири ҳамин хадамот сабаби гарон шудани қимати интернет ва суст шудани суръати он шудааст.